Манораи оғоз, яъне стартро ҷойгир карданд ва ин маънои онро дорад, ки чанд лаҳза пас дар ин нуқта оғози 14-умин ниммарафони байналмилалии Душанбе мешавад. Ҳамасола шанбеи сеюми моҳи апрел дар шаҳри Душанбе рӯзи пойтахт таҷлил карда мешавад ва ба муносибати ин санаи муҳим чорабиниҳои оммавии варзишӣ роҳандозӣ мегарданд. Ниммарафони байналмилалӣ ҳамчун анъана ҳамасола дар шаҳри Душанбе доир карда мешавад ва ин навбат низ ба муносибати рӯзи пойтахт баргузор гардид. Имрӯз бахшида ба 100-солагии таъсисёбии рӯзи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, силсила чорабиниҳои варзишию фарҳангӣ баргузор гашта истодааст ва воқеан имрӯз дар пойтахти азизамон, шаҳри Душанбе, 14-умин ниммарафони байналмилалии Душанбе баргузор гардид, ки дар ин ҷо зиёда аз 22 шаҳрҳое, ки бо шаҳри Душанбе паймонаи дӯстӣ доштанд, иштирок варзиданд. Мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ пеш аз ҳама таҳкими саломатии ҷомеа, тарғиби тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, дӯстиву рафоқат миёни халқу миллатҳо ва иттиҳоду ҳамбастагии инсонҳо мебошад. Аз соли 2010 ин ҷониб ниммарафони байналмилалии Душанбе ташкил ва баргузор мегардад, ки он ба тақвими Ассотсиатсияи байналмилалии варзиши сабук дохил карда шудааст. Шумораи иштирокчиён ва кишварҳои иштироккунанда низ дар ниммарафони Душанбе сол аз сол меафзояд. Мақсад аз баргузор кардани ин ниммарафони байналмилалӣ гувоҳӣ аз он медиҳад, ки имрӯз миллати тоҷик дар арсаи байналмилалӣ бо анамин иқдому ташаббусҳое, ки ҷомеаи ҷаҳониро метавонад, ки барои рӯҳияи солим, тани солим ва ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш чунин як чорабиниҳои оммавии варзиширо баргузор кунад, ки то мардуми мо пайваста бо варзиш машғул бошанд, зеро ки имрӯз боигарии асосии ҳар як давлату миллат ин солимии он аст. Маҳз имрӯз иқдому ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ аст, ки ниммарафони байналмилалӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва чӣ қадар ҳаводорони зиёд бо хоҳиши худ омаданд, ки то дар ин ниммарафон иштирок кунанд ва ҳамеша бо варзиш бошанд, ки то тавонанд варзиш муаррифгари давлату миллат аст ва парчамбардори Тоҷикистони азиз бошанд. Ман дар ман ба клуби Давтиҷӣ аллакай 4 сол мешавад, ки аъзо ҳастам ва ин бори аввал аст, ки барои ман шахсан ҳамчун аъзои клуб расман дар ниммарафон иштирок менамоям. Давтиҷӣ онҳо дар бисёр марафонҳои байналмилалӣ иштирок намуданд ва дар бисёр давлатҳо ширкат менамоянд ва аъзоҳои мо низ, шаҳрвандони Тоҷикистон низ, ки аъзои клуби Давтиҷӣ мебошанд, аз дигар давлатҳо низ бо мо ҳамроҳ шуда, ба воситаи барномаи Страва медаванд. Каме роҷеъ ба ана ҳамин клуби Давтиҷӣ мегуфтад ва мақсади асосии ташкили ана ҳамин Давтиҷӣ. Ин клуби дӯстдорони дав мебошад, ки ҳама метавонанд новобаста аз сину сол, аз сатҳи мутахассис будан ба дав ё не, метавонанд аъзо шаванд. Мақсади асосии мо ин муттаҳидӣ барои солимгардонӣ, барои ба варзиш машғул шудан. Имсол дар дави мазкур намояндагони кишварҳои Узбекистон, Қазоқистон, Туркманистон, Ҳиндустон, Украина, Британияи Кабир, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Русия ширкат намуданд. Дар баробари варзишгарони хориҷӣ инчунин варзишгарони минтақаҳои гуногуни кишвар, намояндагони касбу кори гуногун ва ҳаваскорону ҷонибдорони тарзи ҳаёти солим дар ниммарафони байналмилалии имсола иштирок доштанд. سلام علیکم، من گناشا هستم. من تشریف میارم از کشور استرالیا و اصالتم ایرانیه. خیلی خوشحالم اینجا آمدم و انشالله یه برنامه خیلی خوب باشه و موفقیت باشه. Марафонҳое ки шумо иштирок кардаед, номбар мекардед. من واللهی راستش رو بخوای این اولی ماراتون که من شرکت میکنم اتفاقا نیم ماراتونه. به قول معروف باید کم کم قدم به قدم شروع کنی ها. Аз ҳолу ҳавои шумо мумкин аст пай бурдан, ки шумо варзишгар ҳастед, солҳои зиёд ба варзиш машғул ҳастед. Хуб, ин марафоне ки иштирок доред, 21 километр аст. درست. Омодагӣ чӣ гуна буд? ها، الان میبینیم چی میشه. من فکر کنم آماده هستم، ولی قبلا سابقا بیشتر مثلا فوتبال، ورزش‌های اینجوری باشگاه، دویدن میم انجام میدادم، ولی بیشتر فاصله های کوتاه‌تر بودن، 5 کیلومتر، 10 کیلومتر. اتفاقا این طولانی‌تر دویدن زندگی من میشه. هوا بسیار مطابق برای دویدن است. نه به نظر من آب هوا خوبه، حالا یه ذره مرطوبه ولی بد نیست. از این جایی که گرم باشه خیلی بهتره. چی گفتنی دارید از اشتراک در چنین سبقتی که بسیار آدمان جمع شدند؟ آدم زیاد هستن، واقعا پشمام ریخت اومدم اینجا، شرمنده راک و پوست کنده بگم، ولی خیلی خوبه. آب هوا، حال هوای اینجا خیلی خوبه، پر هیجان، انرژی مثبت، خیلی طرفدار اومدن. فکر کنم نصف مردم که اینجا وایسادن اصلا شرکت نمیکنن، اومدن تشویق بکنن که به نظر من خیلی قشنگه. Я бегаю сейчас полумарафону в Душанбе уже второй раз. Первый раз вот бокс забег бегал, там занял второе место. Сейчас стараюсь выиграть марафон. Но все равно народу очень много, спортсмены очень много сейчас приехать, придут. Вы говорите, что вы профессиональный бегун. Да. А какие у вас соревнования были раньше, какие на профессиональных аренах были? Да. Я сам из Узбекистана, Ташкент марафон, там я выиграл 3 километра и 10 километров тоже там выиграл. Ну, там очень много марафон я участвовал, в Алмате выиграл, там тоже, в Бишкеке тоже участвовал. Ну, вы только бегаете на марафонах, я так понимаю. Ну, да, да, 3 километра, 10 километров тоже бегаю, полумарафон тоже бегаю. My name is Sarah. Номи ман Сера. Ман аз Сан-Франсискои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошам. Чун узви клуби Марина бори аввал дар нимарафони байналмилалии Душанбе иштирок дорам. Аз пазироӣ ва меҳмоннавозии инҳо хеле шодам ва ният дорам, ки баъди мусобиқа аз ҷойҳои дигари Тоҷикистон дидан намоям. Қабл аз оғози дав маросими кушодашавии чорабинӣ бо иштироки меҳмонон аз мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. Баъди суханронии меҳмонон иштирокчиён ба хатти оғоз рафтанд ва баъди садо додани тапонча ниммарафони 14-уми байналмилалӣ оғоз гардид. Рақобат оғоз мегардад. Меравем баробари шурӯи варзишгарон ба шарҳу тавзеҳи ин мусобиқот, аниқтараш ниммарафони байналмилалии Душанбе, ки рӯзи 20 апрел тақрибан соатҳои 9 шурӯъ шуд ва дар он варзишгарон аз 22 шаҳри бо Душанбе бародаршаҳр ва шаҳрҳои паймони ҳамкориҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дошта онҳоро маликаи хешро нишон медиҳанд. Акнун дар паҳлӯи варзишгарони касбӣ ҳамчунин дӯстдорони варзиш ё нафароне ки дӯстдоштаи намуди зебои варзиш ҳастанд медаванд. Аслан хуб меравем дар Ниммарафон аз назди муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт оғоз шуд ва тариқи хиёбони Шерозӣ ва хиёбони Рӯдакӣ идома ёфта дар назди муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ба анҷом расид. Тамоми ин масофа 21 километрро ба таркиб дошт, ки дар ҳавои софу мутобиқ давандагон масофаро тай намуданд. Ин масофа хеле зиёд мегардад. Аниқтараш шурӯъ аз соли 2000 ин ҷониб дар ҷаҳон ҳаваскорони ин риштаи варзиш зиёд мегардад. Ниммарафон дар шоҳроҳҳои бузург баргузор мегардад, аз ҷумла пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Оғози ниммарафон аз назди Наврӯзгоҳи пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ гардид, ҳамон Наврӯзгоҳе ки қаблан ӯро мо бо номи Падрон медонистем. Ин тӯл мекашад аз назди варзишгоҳи. Бо ҳамин баъди гузашти 1 соату 4 дақиқаю 37 сония нафари аввал хати мараро гузашт. Варзишгар аз кишвари Украина Виталий Шафар тавонист дар 14-умин ниммарафони байналмилалӣ сазовори ҷойи якум бигардад. Шафар худ варзишкори касбӣ буда, иштирокчии бозиҳои олимпӣ мебошад. Ба иқрори худи Виталий, ӯ маротибаи аввал нест, ки дар Душанбе ниммарафон медавад ва дафъаҳои гузашта низ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида буд. Я где-то здесь четвертый раз уже на протяжении 10 лет. И вот не помню, был ли вторым и третьим, выигрывал ли, кажется, да. Сегодня или второй раз, или первый, уже забыл. Эмоции, конечно, прекрасные, когда выигрываешь, бежишь. Много лет тренировок, последние несколько месяцев хорошо поработал. Неделю назад бежал марафон 2.15, и было нелегко после марафона через 5 дней опять бежать полумарафон. Дуюмин шуда хати финишро давандаи узбекистонӣ таҳти рақами 424 Отабек Тошқувватов гузашт. Отабек камтар аз 2 дақиқа дертар аз Виталий Шафар ба мара расид. 0,16, оҳоҳо, 0,16. Дуюмин нафар барандаи медали нуқра. Душанбе marafonida ishtiyoq bor edi qatnashish, imkoniyat bo'ldiki, biz qatnashib. Ман хеле шодам, ки дар ин ниммарафон аз кишвари Узбекистон намояндагӣ мекунам. Ба ман сатҳи баргузории ин чорабинӣ ва ҷойи баргузории дав писанд омад. Мусоидии боду ҳавоам ба мо варзишгарон як нав кӯмаки хешро расонд. Албатта, орзуи ҷои аввал гирифтанро доштам, лек дуюм шудам. Фикр мекунам, ки ин ҳам натиҷаи бад нест. Ташаккур ба ташкилкунандагони ин ниммарафон. Xudoga shukur qilaman, ikkinchi o'rinni oldim. Зинаи сеюмро варзишгари дигари узбекистонӣ Нодирбек Матолибов касб кард. Чорумин шуда даванда аз Қазоқистон бо исми Рахимжан Калманов хати мараро гузашт. Ҷои панҷум насиби номи Ойбек Маҳмадаминови узбек шуд ва зинаи шашумро Юрий Чечуни рус соҳиб гардид. Таҳти рақами 100 Чичун Юрий аст. Ин шаш нафарае, ки Россия аст. Ну, сегодня занял шестое место. Давно не был в Душанбе. В 2015 году здесь выигрывал. Вот спустя 9 лет приехал, но немножко не повезло. Я был участником первого душанбинского полумарафона. Потом я был в 2012 году, я был в 2015 году, и вот теперь четвертый раз здесь бегу уже. В предыдущие забеги какие призовые места вы занимали? Я был второй, второй и первый. Сегодня, ну, как ощущали себя? Какая была у вас процесс подготовки, сколько длилось? Ну, подготовка все прошла хорошо, все отлично. Единственное, что сегодня немножко по трассе на третьем километре немножко печень заболела, поэтому пришлось лидеров отпускать. И уже поэтому и проигрыш получился. В тот момент на каком месте были вы примерно? Когда пошли проблемы, был 10-м даже. А. И потом потихоньку-потихоньку начало отпускать, я начал немножко догонять спортсменов. И ну вот сильно, сильно далеко их отпустил. А дальше какие у вас планы, какие соревнования, марафоны? Ой, наверное, планы, если честно, наверное, вот этим стартом прекрасным в городе Душанбе я, наверное, буду заканчивать свою спортивную карьеру и скажу, что, наверное, хватит. Уже хорошо побегал в жизни, поэтому точку ставить в этом прекрасном городе, я думаю, буду. А чем будете заниматься, если не секрет? Ну, много профессий разных еще. У меня три высших образования, я думаю, найду себе чем в жизни заняться. Дар ниммарафони мазкур бонувон низ барои гирифтани зинаҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. Беш аз 100 бону ба ин чорабинӣ омада буданд. Аз миёни шумораи зиёди иштирокчиён Азизахон Мирзоакбароваи узбекистонӣ бо натиҷаи 1 соату 18 дақиқаю 44 сония ба мара расид ва қаҳрамони 14-умин ниммарафони байналмилалии Душанбе миёни бонувон гардид. Мараҳ ӯро истиқбол мегирад. Бубинед, аввалин нафар миёни бонувон намояндаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон Азизахон Мирзоакбарова. По приглашению приехали в Таджикистан на соревнования. Заняла первое место. Ваши комментарии по поводу забега. Как был старт, как вы закончили? Сам старт отличный. Погода чуть-чуть влажная, конечно. Пропарились. Ну, а так трасса, в принципе, нормальная. И классно пробежали. Выиграли. Давно вы участвуете на марафонах? Да. Более 5 лет. По многократная чемпионка ташкентских полумарафонов международных. В Таджикистане тоже была в 2001 году в Шосе. Тоже заняла первое место. Зинаи дуюм миёни бонувон насиби варзишгар аз Қазоқистон Виктория Сергеева гардид. Сергеева 1 дақиқа аз рақиб дер кард ва натиҷааш зинаи дуюм шуд. Намояндаи Ҷумҳурии Қазоқистон Виктория Сергеева аст. На ваших соревнованиях первый раз участвую. Как был вам забег, погода? О, погода шикарная. Нам очень повезло, что вчера был дождь, сегодня прохладно. Трасса нелегкая, но интересно было поработать, посмотреть, на что мы способны. На какие еще забеги вы участвовали до Душанбе? До Душанбе я бегала Алматы марафон, чемпионаты Казахстана, бежала в России забеги. Вы давно в этом? Да, 9 лет, 10 лет. Какие ощущения больше всего вам запомнится от этого забега? Горки, трасса, тяжелая трасса, очень красивый город. Я первый раз здесь, я вообще в восторге, что так сохранили культуру. Вот, даже было бежать интересно, смотреть по сторонам. Болельщики поддерживали. Весь город просто кричал нам, хотя нас не знают. Это очень круто. Дар шашгонаи беҳтаринҳо миёни бонувон зинаҳои чорум, панҷум ва шашум насиби варзишгарбонувони тоҷик шуд. Раҷабмоҳ Абдуллоева бо нишондоди 1 соату 25 дақиқаву 3 сония ҷои чорум, Ульяна Кузминова 1 соату 25 дақиқаву 49 сония ҷои панҷум ва Маҳина Баротова бо натиҷаи 1 соату 30 дақиқаву 12 сония ҷои шашумро ишғол кард. Аввалан миннатдории худро ба сардорати донишгоҳ мегузаронам, ки мегузорам, ки маро барои машқу тамрин кардани ман муоина нашуданд ва монеа нашуданд барои машқу тамрин кардани ман. Онҳо ба ман кӯмак расониданд ва миннатдории худро мураббии худ низ мерасонам. Ин бори аввал нест, ки ман дар ин гуна чорабинӣ иштирок мекунам. Аллакай, хато накунам, бори ҳаштум, нуҳум аст, ки ман дар ин ҷо баромад мекунам. Ман дар ин мусобиқа сазовор ҷои намоён гаштам. Хурдтарин иштирокчии ниммарафони мазкур Сулаймон Хайруллозода буд, ки масофаи муайяншударо пурра тай намуд ва аз натиҷаи худ меболиду истиқбол мегирифт. Ман Хайруллозода Сулаймон, дар мактаби 34 мехонам. Имрӯз дар давидан аз кӯдакон якум ҷоро гирифтам. Ман мехоҳам дар ояндаи варзишгари зур шавам. Ангезабахш барои насли нав иштирокчиёни солор буд. Вақте ки насли калонсол амале анҷом медиҳад, ин албатта намунаи ибрат барои насли ҷавон мегардад. Ман Амонбек Неъматуллоев, 63 сола, аз ноҳияи Айнӣ ҳастам ва иштирокчии 60 мусобиқаҳои берун аз марзи ватан ҳастам ва дар 30 шаҳрҳои Россия, дар Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон давидам. Ва соли гузашта соли барои ман соли бобарор буд. Ман дар давҳои Екатеринбург иштирок кардам ва се медал овардам, ҷои якум, дуюм, сеюм иштирок кардам. Ҳамин тавр ман дар 15 давҳои марафонӣ 42 километра, зиёда аз 30 давҳои полумарафонӣ ва инчунин дар давҳои 10 километра, 5 километра бисёр иштирок кардам ва ҷойҳои беҳтаринро ишғол кардам, ки ва ман барои дар ин дав тайёр шудан, машқҳои ман дар умуман дар кӯҳҳои Искандаркул гузашт ва ман дар кӯҳ бисёр медам, бештар машқҳоро дар кӯҳ мегузонам. Ва ман якчанд пешниҳоднома нависам. Ба ғайр аз он ки ман дар давлатҳои хориҷӣ иштирок мекунам, пешниҳодномаҳо дар рушди варзиши сабук дар Тоҷикистон менависам ва он ҷо қайд кардам, ки агар мо давҳои кӯҳиро бештар кунем, ман якчанд иштирокчии давҳои марафонии кӯҳӣ ҳастам ва давҳои теппагиро бисёртар кунем, агар мо чемпионҳои беҳтарин тайёр мекунем. Ва ҳамин давҳои кӯҳӣ буд, ки имрӯз ман беҳтарин дар синни соли худам, дар синни соли калонсолон беҳтаринам. Сергей ва Мария: ин ҷуфти муносиб солҳои сол аст зиндагӣ якҷоя мебаранд ва имрӯз масофаи 21 километрро якҷоя давиданд. Ба иқрори онҳо, оилавӣ машғул шудан ба варзиш кайфияти дигар дорад ва варзишро солимии рӯҳу равон ва хонадон мегӯянд. Вместе очень хорошо тренироваться, хорошо поддерживать друг друга. Особенно, ребята, хорошо бегать с женой. Жена бегает чуть медленнее, и ты не напрягаешься. Поэтому берите своих жен, девушек, подключайте их к спорту и получайте удовольствие вдвойне от компании, как любимые женщины. А за мужем тоже хорошо бегать, потому что он бежит быстрее, и ты ускоряешься за ним, подтягиваешься, мотивируешься. И ух, какой заряд просто У бодрости. мужа пробежка, у жены тренировка. У жены тренировка, у мужа заминка. Так что можно, да, с Вместе разными очень темпами. Хорошо. Это Да. очень помогает. Водички принесет мне всегда, водички принесет, сфотографирует. Молодец. Пейсером хорошо Поддерживает работать, меня, да. Вам всего хорошего, счастья. Спасибо. Спасибо большое. Нафароне, ки миёни мардон ва бонувон шаш зинаи аввалро касб карданд, ба гирифтани ҷоизапулиҳо мушарраф шуданд. Аз ҷумла ҷои якум 38 500 сомонӣ, ҷои дуюм 33 500, ҷои сеюм 27 500 сомонӣ, ҷои чорум 22 ҳазор сомонӣ, ҷои панҷум 19 800 ва ҷои шашум бошад 16 500 сомонӣ. Боварӣ дорем, ки пойдории сулҳу субот ва пешрафту ободии ватан имкони бештар ба миён меорад, ки солҳои оянда низ чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ дар Душанбе шаҳр ва дигар манотиқи Тоҷикистон ташкилу роҳандозӣ мешавад.